Ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд қонобод тинҷастед. Хушомадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, яктай лайка дареғ надорад дастгирии шумо пешравии кори мо ай. Подписатсия кардед касоне ки дар канали мо меҳмонанд. Якта моли биғизи 6 моҳа зоитар биғиза навор мекунем баҳри шумо подписчикони азиз. Навора то охира тамошо кунед, дастгирии шумо пешравии кори мо ай. Подписчикони азиз, мола хуш аҳамият батен ки иншоалло карпатаки фасони бада. Ин моли карпат беҳад ғанажинаки фасона якм гусалаш дар шикам шай хушру тамошо кунед, беҳад пову пари нағзи хуб дора. Дар мол аввалаш парвардигор ягон камбудӣ дида намешавад. Подписчикони азиз, хушру тамошо кунед, аҳамияти гусал худаш мол гусала ҳоли нам шохоша тамошо кунед, дандонош майда ҳоли дандонои гусалагишай неки мол барвақтар биқарафт агар неки мувофиқи ҷинсам иншоалло ки туғрия хича мол ҷинсшам бақувватай то зоиданша бо кало намешавад. Мол беҳад молаки даст по пари ғафси хушру дорад. Подписчикони азиз, хушру тамошо кунед, мо ҳамаи мола навор мекунем, хушру баҳри шумо пой мола тамошо кунед. Бародарони азиз, камтар ҳами пош прилошна болои мошина мо бор кардем, ай ноҳияи қимсангир харидорӣ кардем, овардем мола ҳам болои мошина камтар хок парфтем лойши дуростигар то қирған омадана камтарам пош ҷазиртаракан лой дора неки иншоалло ки танаи мола бине блеск метиҳад тозагира. Подписчикони азиз, ногуфта намонад ки мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар собиқ ном Қурғонтепа. Рақамҳои телефони мо 917 38 98 78. дар ин рақамҳои мо бародарони азиз имо ватсап ҳаст. рақамҳои телефон 24 соата кор мекунанд. любой соат любой время занг бизанед, харидорӣ кунед. Подписчикони азиз, фикру ақидиётон дар зери комментария бинависед. сихана хуб шаваге сихани не гуфтан садақаи фақат навора то охира тамошо кунед, сиханои нектона бинависед, комментарияи хубтона бинависед. ҳозир мегзарем масъалаи аҳли молам нишон метиҳем, синав пари мола. баъд мегзарем ба масъалаи нархи мол. боз як бори гарам такрор шад. рақамҳои телефон 917 38 98 78. имо ватсап ҳаст. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. подписчикони азиз, мо мегзарем масъалаи аҳли молам нишон метиҳем. тамошо кунед, ин тарафи қафош меқапем мола. подписчикони азиз, хушру аҳамият битед, тамошо кунед. ин синав пари хуб дора мол, иншоалло ки беҳтариношай. ина масъалаи аҳли молам хуш бе пауза бе ягон чи тамошо кунед. подписчикони азиз, иншоалло ки молак беҳад синав пари хубам дора. ин тамошо кунед, иншоалло ки мол беҳад чӯчакҳои хушру дора. диде бародарони азиз, як камтар раҳ бигардон мола. чӯ ҷаноб, иншоалло ки беҳад стойкаи нағзи бад дора мол. хушру тамошо кунед, фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, мол иншоалло ки касе молам кунад раҳмат ҳамега. беҳади беҳад моли хушрӯи бада, стойкаи хуб дора. инами худованд ғанажинш ка ҳастагана стойка фигураш ҳамаш фигураи биқагия. на самом деле моли биқагия. ято уште беҳад халтасинай хубам дора. иншоалло ки и гов насли хубам метиҳад. иншоалло ки насли хубам метиҳад. подписчикони азиз, рақами телефона гуфтем гузаштем, мегзарем ба масъалаи нархи мол. подписчикони азиз, ҳамин моли мо 16500 сомон муомила дорад. доставка ба тамоми шаҳри ноҳияи вилояти Хатлон ройгон аз ҳисоби канали Бохтар Сити мешавад. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, фикр ақидиётон дар зери комментария бинависед. дастгирия фаромӯш накунед. подписчикони азиз, 16500 сомон муомилаи хуб дорад. худо парвардигор бародари ғариби мусофирон барори кор сарбаландӣ, хонобудӣ, тинҷӣ насиб гардонад. ризқи рӯзӣ фаровон ба ҳама яки мо шумо парвардигор баракат дар касбу кору ҳаёти зиндагимо насиб гардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.